Ассалому алейкум дӯстони азиз, ба канали оилавии мо обуна шавед. Номи канали ман Дугона ТВ. Ман оиладор соҳиби як фарзанд, айни ҳол зиндагӣ мекунем дар шаҳри Москва. Канали ман канали влоговия, пухтупазҳои рангоранг, абзор магазин. Ба дастгирии шумо ниёз дорам дӯстони азиз. Пешакӣ раҳмат, аз ҳамаи шумо миннатдорам. ассалому алейкум дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки даромадами апаҷони моро я дастгирӣ кунед. Видеоҳошон бениҳоят видеоҳои хубу интересну ҷолиб бигем ба ман бениҳоят маъқул шуд. Умедвор ҳастам ки ба шумо низ маъқул мешавад. Раҳмат ки ҳамин дастгириам мекунед. ҳозираш мо ба ҳамин дастгирии шумо пеш мерем дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки суханҳои моро рад намекунед. Силкаи каналаш дар якум комментария закрепино карда мешавад. ҳатман дароед. Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Пеш аз влога сар кардан миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам ки даромада каналҳое ки дар канали мо реклама мешаванд дастгирӣ мекунен. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо. Дар иҷа ман гӯспандора ҳуй кардам, каҳшон кардам, ҳамаи чизшон кардам. дар оҷа оби гармакшон овардам. гуфтам камтарак бизичаҳо барачаҳоро ба навор бигирам, лекин дар иҷа ҳама якҷояш дестиям. Я бинед чихе я маки дестай вай намемона шае и маҷбур маки дестаяш. шохошон иқадари шидиям бине. ҳамо бизичаҳоян. ченио чашидай. ана амо бизичае ки охирон дадрини лагам бид ба ёдтон боша ана ҳавая. видео ай архи настагим фотима катишон бозӣ дора ку. анами дадрини лагам бидаги анами серпашмак. мирғомам берам биромадиям. баъд дина бигум рӯзи гузашта иҷоурама ҳамара ба панҷакашак кашидам, тоза кардам ҳавлиёра. ҳам хеле хушрӯ шудаги буд, барф боридай маълум нест тоза кардаги. лекин ҳама инамиёрама айрӯи ҳамиҷо ба панҷакашак кашидам, тӯбшон кардам. акиё камкам ов шудан мегиранд, камкам айни хе тӯб мекунам. ёра ба ҳамара айрӯи ҳавлӣ мебурорум. тори анами сементи пеши гаражмона так тозаи хушрӯ карда будам. барф боридай маълум несте. ай намихе аста аста тозашон кардестам. и барф яха ёра сразу да як рӯз намешава. оста оста ҳоли ҳамаи ира бо ай ҳавлӣ мебурорум. ӯ пеши вайм оғулма полнисту намихе каҳоша ба панҷакашак гирифта тоза карда. уҷа як каш бигем вай меша сабза меша тобистонда. бассейни бачаҳома анами ҷое ки гӯспандои ниҳози гаштестиян анамуҷа як каш савз мешавад. тозаи хушрӯш мекунам. бачаҳом бассейн доранд, бассейншона бад амҷа об пур карда мемонам, оббозӣ мекунам. хостум камтар нишон тиём тамошобинем ки дар ин рӯзо ма ба чӣ кор бор машғулум. анами летни хонаҳай унаодрингишам летни хонаҳай ҳози нишонтон метиём. ино бигем ки вай будан зимистон чӣ хелай дар иҷа авиосомон буд, дар иҷа бигем ки гандум буд, ҳамаи чизо дар ҳамиҷа будан. ҳози ки ҳаво гарм шудагие дар калидори дигаришон бировардагием. иҷоҳора бигем шланга мондум, ҳамаро шуштум, тоза кардам. дар иҷа ина иҷа кашол ё гаштничое ки ҳамин соли гузашта ма кардаги будам, ҷудошон накардам то ҳол. иншоаллоҳ вақт ёфтам ёро ҷудо мекунам. иш укробоман яке аймиялава кушканда дар оши бридоҳо меандозум. ана иҷаш бигем ки кранги каладовка буда. дар иҷа ҳамаи чиз буд, ҳамаро бировардам. анамихе тозаи хушрӯш кардам, паласаш партофтам.
кадом вақте бифурама миём дар инҷа ба ҳазир бе овоз, бе телевизор, бе ягон игрушкау кукла намозма мехонам. бинед чӣ хеле тоза ки хушрӯ шид. хулоса иҷара ма бигем ки як 6-7 соата инамида хонара ма тоза кардагим. ҳар якта ира бурор бар иску воз дар инҷа парда часпонданиям. инам хез барои румтур меган ки ҳамаи хонаотона я румтур мекарден твай мекарден. рости гап мехоҳам хидмама ҳози зимистона кантараки дига гарм мешава ки мақсад ҳамаи хонаоро дар трезора шушта фасон карда вай кунем. баъд анам маминда мезеба ҳозирашта ҳамиқа. баъд чӣ хеле ки дар инҷа дарай дар иҷа хонаҳай дар иҷа дари хонаҳай бо ҳамихе ранги ҳамиш бо айни параҳайда иҷа ҳозина калидори дароз мона иҷа великои бача омадагим иҷорам палас мепартом ҳам мара хуш мекунем улим чора меброрам бо ай анаму рости каляскаи духтарам бо дарай бо анами хали хонаҳай дита ба бо дари хонаҳай ҳоли уҷорам тоза мекунам бо уҷорам ба навор гирифта нишон метимдонам. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз саҳар катима рафта якта анами хали клёнка харидам. бениҳоят ҳами расме ки дар болои клёнка мебинен ба ман маъқул шид. барои ҳамиқа гирифтам. ба якта подписчик навистагӣ буд ки шаҳрам рафте омаде клёнкаи рӯи мақсад мизи коритон иваз нашуд. барои хотири ҳамо подписчик рафта клёнкаро иваз кардем. бигем и ҷое ки ман ҳама вақт видео ба навор мегирам. ана ҳами ҷое ки ҳама вақт штатифи ман мондагиай ҳамаи видеоҳома ман дар ҳамиҷа ба навор мегирам. хостум ки анами клёнкаи болои усталма иваз кунам. чӣ хела кани куда комментария бинависен. хушрӯвай клёнка бениҳоят аи параву аю параш дарозай қат кардам мақсад дар устали кори диемгим туғри нагирифт ки як қат партом якташ баландтарак а якташ пасттарак. инам хел дар иҷа боша камтар гуфтам куда компот кунам. дар иҷа ҳастай хуч, грейпфрут, себи самаринка, себи сирх, хулоса ай ҳамаш камакӣ ҳози об пур карда ака меҷӯшонамшона. тамошобинони азиз, дар ин ҷои мо барфа бинен. ҳамхе барф бурдистае ки бар худо мехеги залаштам қати ҳами барфҳои замин кӯҳнаи пури чурк. ҳози бо инами хели барф бурдистане ки ҳаво плюсавояй ҳаво гармай. пиёзако хела буромадиян. дилам намешава гашни чокро ма мечинам ки безеб мешавад. дар иҷа шавҳарам меҳмон овардан. саросима дар иҷа ма дастархон соз кардистам. компот мам тайёр шид. компот ма гирифтам дар инами банкаи компот гирак. як оши серсавзӣ кун гуфтан. оши серсавзирам кардам. инам хе ошим тайёр шид. бениҳоят оши ба маззаи хушрӯ омад. салатам кардам. инам хе дӯстони азиз, ака обед мекунем. кадоми хурдеста боша ишчои таом ба мо низ ишчои таом. дар иҷа шавҳарам бо харид карда овардиян. кати меҳмон омадааншонда хали себои сурхи калон калон гирифтиян. якта бутилка фотимада гуфтам барои каша хӯрданаш бо ҳамихе майда чайдо гирифтиян. тамошобинони азиз, сева бинен. ҳамихе шавҳар ма сева нағз мебина. ҳар вақте ки биёя вай кати мебиёра. сетка кати мебиёра. иҷа урӯз як қиёмат гирифта буд. як бигем мевагира пур дар болои устал мондагим ки кудако хоҳам хӯранд.
иш севи зарда таҳш севи савзаи иҷа помидор овардаг имрӯз помидор камтар буд қати иё мондум бодринга аи пара мондум севои сухшада и як қиёмати дига ба ман дӯстони азиз пари сев кӯдако намехӯранд компот када додистам шуна тамошобинони азиз як се дона нон пухтам нонои миллои маки хушрӯб дар даруни хамираш як дона тухм ҳамроҳ кардам тамом об намак ишаҳози гирифтам ҷӯши ба дай қапиташ намешавад ё шахак барвақтарак пухтам инам хе нонакҳои хушрӯ омаданд фикр мекунам ба шуморам писанд мебиёяд Алиф, ба, та, са, ҷим, ҳа, хо, дай, сай, ро ро, за за, син, шин, сод, молодец зод зо, то зо, ай, хой, фа, зо, хоф хоф, каф кяф, лам, мим, вау, нун нун, кяф, вау вау, ха, яй, лам алиф лам алиф вай дигариш илам, алиф, мон гуфта истай духтари ман ё бугу фотима лам, алиф, нун нун, вау, мин бурумда учили какаш бугу алиф бугу фотима ҷон алиф бугу ҷон не отвлекаться, почему? ой не отвлекаться вау Вау, ха ха, лам алиф лам, алиф, я я, молодец фотима ты бугу а теперь ты бугу фотима бугу алиф бугу фотим ҷон фотима Алиф, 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 бугу фотима бе, бе молодец ай, ма, пирожка, бугу бе бугу фотима бугу бира алифа бугу мин бурумда духтарам бугу намеги алиф бугу Фатима, намекуй алифа ара. мега духтар ма медонам о алам бугу лам Намидула лама. лам медонам Лам, да иҷа хостум ки як шакарови пиёлагӣ кунам дар ҳаёт ман якум бори хеле кардастам бисёр дар наворҳо тамошо мекунам мегӯянд беҳад шакарови бамаза мебиёя мо хеле намекуне гуфтам кани як бор морам бикунем ич хеле шакаров боша пиёлагиш барои ҳамин тамошобинони азиз гуфтам ки камакак ба навор бигирем ку чихел омад чихел шид неким дар асл ба мазаи хушрӯ омад марҳамат тамошо кунед инами хекадам дӯстони азиз дар болош таплёни масларо ҷӯш карда рехтам рӯғани зағир буд барое ки бачаҳом намехӯранд барои ҳамин рӯғани зағир нарехтам хеле таплёни масла рехтам баъди шакароб анам хеле пирог тайёр кардам дӯстони азиз тарзи тайёр карданаш чӣ маҳсулоте ки дар дарунаш меравад дар ҳамин канал ма чанд бор тайёр кардагӣ нишон додагиам
برای حمیقه نشان ندادم. پیروگ به نهایت ملایمه که به مزه خوش رو آمد. در همینجا دوستان عزیز با شما خداحافظی میکنم تا ویدیوهای آینده. خدا نگهبانتون.